Дуруд бинандаи арҷманд, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои охири Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Имрӯз ҷумъа 19 март аст. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барнома. Хуҷа Командир, фармондеҳи собиқи фронти халқӣ, ба муддати 14 сол аз озодӣ маҳрум шудааст. Масъулини додгоҳи олӣ гуфтанд, ҳукми додгоҳ дар нисбати Хуҷа Каримов моҳи феврал содир шудааст. Дар арафаи сафари раис ҷумҳур ба Хатлон мақомот дарахтонро чакампӯш карданд. Молики хобгоҳи шаҳраки Ганҷобод кист ва таъмири онро кӣ бояд бар дӯш бигирад? Ман муҳоҷират рафтам, меҳнат кардам, акай $11,000 рӯй кардам, кампири очама. Ҳаминҷа рафтан, ай бобошо шои хонаро хариданд. Хуҷа Каримов, маъруф ба номи Хуҷа Командир, яке аз қумандонҳои фронти халқиро додгоҳи олии Тоҷикистон ба муддати 14 сол аз озодӣ маҳрум кард. Ҷузъиёти ҳукми додгоҳ ифшо нашудааст, аммо қаблан тафтишот Каримовро дар даст доштан ба 20 куштор айбдор мекард. Пайвандони Каримов ба ин ҳукм розӣ нестанд ва ба зинаҳои болоии додгоҳ шикоят бурданд. Тафсилоти мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Мулло Раҷаб Юсуфӣ аз шаҳри Душанбе. Масъулини додгоҳи олӣ гуфтанд, ҳукми додгоҳ дар нисбати Хуҷа Каримов моҳи феврал содир шудааст, аммо аз он дам то имрӯз масъулини додгоҳи олӣ аз ироаи ҳамагуна ҷузъиёти ҳукм худдорӣ мекунанд. Танҳо як мақоми додгоҳи олӣ рӯзи 19 март дар суҳбати ҳузурӣ ба хабарнигори Радиои Озодӣ тасдиқ кард, ки ҳукми додгоҳ дар нисбати Хуҷа Командир содир шудааст. Ба гуфтаи манбаъ, додгоҳи олӣ Хуҷа Каримовро ба 14 соли зиндон маҳкум кард. Маҳкум шуда 14 соли зиндонро дар маҳбаси низомаш пурзур мегузаронад, аммо ин ҳукм ҳоло ба қувваи қонунӣ надаромадааст ва мумкин аз сӯи коллегия оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди олӣ тағйир дода шавад. Афзуд ҳамсӯҳбати мо дар додгоҳи олӣ. Назари пайвандон ва вакили дифои Хуҷа Каримов ҳанӯз дастрас нест. Талошҳои мо барои суҳбат бо онҳо то ин дам бенатиҷа буд. Рақами телефони онҳо, ки дар оғози боздошти фармондеҳи пешин фаъол буд, ҳоло хомӯш аст. Аммо ҳамсӯҳбати мо дар додгоҳи олӣ гуфт, пайвандони Хуҷа Командир аз ҳукми додгоҳ норозигӣ карданд ва аз болои он ба зинаи кассатсионӣ шикоят бурданд. Ба ин хотир масъулини додгоҳи олӣ гуфтанд, то ҳол ҳукм қувваи қонунӣ нагирифтааст ва онҳо наметавонанд ҷузъиёти парвандаро шарҳ диҳанд. Парвандаи ҷиноӣ дар нисбати Хуҷа Каримовро раёсати парвандаҳои махсусан муҳими додситонии куллии Тоҷикистон таҳқиқ карда ба додгоҳи олӣ фиристодааст. Мақомоти интизомии кишвар соли гузашта гуфта буданд, ки ба зидди Хуҷа Каримов бар асоси 5 моддаи кодекси ҷиноӣ, аз ҷумла одамкушӣ ва гаравонгирӣ, парванда кушоданд. Назари пайвандон ва вакили мудофиааш ҳам дар робита ба ин парвандаҳо ҳанӯз маълум нест. Хуҷа Каримовро моҳи феврали соли гузашта аз шаҳри Дубай Амороти Муттаҳидаи Араб ба Тоҷикистон истирдод карда буданд. Ӯ тобистони соли 2019 дар Дубай дастгир шуда буд. Бархе аз шоҳидони рӯйдодҳои ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон Хуҷа Каримовро дар бераҳмии фавқулода нисбат ба аҳолии осоишта муттаҳам мекунанд. Ҳарчанд духтари Хуҷа Командир соли 2019 дар як нома ба сомонаи Ахбор ин ҳама иттиҳомро беасос дониста буд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Амриддин Олимов, Озодӣ, Душанбе. Додгоҳ дар шаҳри Кӯлоб як мураббии кӯдакистонро барои сӯзонидани рухсораи як кӯдак муҷрим шинохт. Мураббиро бо ҷурми иҷро накардани ӯҳдадорӣ оид ба таълиму тарбияи ноболиғон гунаҳкор донистанд. Қаблан худи мураббӣ айбномаро рад карда гуфта буд, бачаҳо ҳангоми бозӣ тасодуфан ба бухории гарм расиданд. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода дар шаҳри Кӯлоб аз оғоз ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҷузъиётро дар гузорише аз ӯ мебинем. Додгоҳи шаҳри Кӯлоб як мураббии кӯдакистони ин шаҳрро барои сӯзондани рӯи ду кӯдак гунаҳгор донистааст. Додситони кулли Тоҷикистон рӯзи 19 март гуфт, рухсорамои давлатро дар охири моҳи феврал бар асоси моддаи 174 кодекси ҷиноӣ айбдор карданд, вале мушаххас нагуфтанд, ки ӯро чӣ ҷазо додаанд. Ин моддаи қонун аз 11 то 29 ҳазор сомонӣ ҷарима ва маҳдуд кардани озодӣ ба муҳлати то 2 солро дар назар дорад. Қаблан мураббӣ ва ҳамкоронаш гуфта буданд, касе рӯи кӯдаконро насӯзондааст, балки онҳо ҳангоми бозӣ тасодуфан ба бухории гарм расидаанд. Ҳоло мавқеи онҳо ба ин хулосаи додгоҳ маълум нест. Додситони кулли Тоҷикистон рӯзи 19 март гуфт, рухсорамои давлат дар моҳи ноябри соли 2020 рӯи ду кӯдакро, яке 4-сола ва дигаре 5-соларо барои ором нишастан бозӣ кардан бо қошиқи гарм сӯзондааст. Ба иттилои расмӣ ташхис нишон додааст, ки дар ин ҳодиса кӯдакон зарари сабук дидаанд. Дар оғоз гуфта мешуд, ки дар ин ҳодиса 4 кӯдак осеб дидааст, аммо дар парванда ва хулосаи додгоҳ дар бораи ду кӯдак суҳбат шудааст. Дар маркази ташхиси тиббии додгоҳии Кӯлоб низ номи ду хурдсолро зикр кардаанд. Чанде аз сокинони шаҳри Кӯлоб моҳи ноябри соли гузашта иддао карданд, ки як мураббияи кӯдакистони рақами 1 рӯи фарзандони онҳоро сӯзондааст. Ҳангома Юсупова, мудири кӯдакистон, рӯзи 25 ноябри соли гузашта ба Радиои Озодӣ гуфт, кӯдакон ҳангоми бозӣ ба печка ё бухорӣ бархӯрда рӯяшон осеб дидааст. Яке аз волидайни кӯдакон ба Радиои Озодӣ гуфта буд, чӣ гуна кӯдакон бозӣ мекунанду рӯяшон месӯзанд. Хабарҳо дар бораи бадрафторӣ дар кӯдакистонҳои Тоҷикистон хеле кам нашр мешавад. Соли 2012 дар пайи шикояти волидайн аз бадрафтории масъулони боғчаи бачагонае дар Душанбе чанд масъули ин муассиса аз кор барканор шуда буданд. Бо оғози фасли баҳор кишоварзону боғпарварон дар Тоҷикистон маъмулан бехи дарахтҳоро бо оҳак сафед мекунанд. Гуфта мешавад, ин тадбир дарахтҳоро аз ҳамлаи ҳашароти зараррасон эмин нигоҳ медорад ва ҳамчунон ҳусни табиат меафзояд. Аммо дар шаҳри Бохтар, маркази вилояти Хатлон, ба танаи дарахтон атласу чакан пӯшонидаанд. Чаро? Сарвинози Рӯҳулло шарҳ медиҳад. Дар шаҳри Бохтар, маркази вилояти Хатлон, ба танаи дарахтони сари роҳ чакану атлас пӯшондаанд. Мақомоти маҳаллӣ то ҳанӯз сабаби рафтори худро шарҳ надодаанд, вале зоҳиран ин як бахши омодагӣ ба ҷашни Наврӯз ва ҳамзамон сафари раиси ҷумҳур ба минтақа аст. Як ёвари президент ба Азия Плюс гуфтааст, Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 22 март ба Хатлон меравад ва онро сафари корӣ номидааст, на сафари ҷашнӣ. Атласу чаканро, ки ҳамчун либоси миллӣ эътироф шудаанд, асосан бонувон дар айёми баҳор ба бар мекунанд. Ҳоло нархи миёнаи як метр атлас дар бозорҳои Тоҷикистон тақрибан 50 сомонӣ аст. Пешвози мансабдорон дар минтақаҳои Тоҷикистон сол ба сол ба як маъракаи пурхарҷ ва пурташвиш табдил меёбад. Мунтақидон чунин пешвозгириҳои бодабдабаро навъе аз шахсиятпарастӣ медонанд, аммо мақомоти сатҳи олӣ онро кори мансабдорони маҳаллӣ ва мақомоти маҳаллӣ дар навбати худ кори ихтиёрӣ ва ё самимияти мардум меноманд. Сокинони як хобгоҳ дар шаҳраки Ганҷобод, маъруф ба Нефтяне, ки собиқи ноҳияи Рӯдакӣ, аз он шикоят доранд, ки бо вуҷуди дар гузашта харидани манзилҳояшон то кунун наметавонанд хонаҳоро хусусӣ кунанд. Шароити зиндагиашон дар ин хобгоҳ сангин аст ва бар изофа соҳибмулк аз онҳо иҷорапулӣ талаб мекунад. Пас аз хатми ҷанги шаҳрвандӣ раванди кӯчиши сокинони деҳот ба шаҳр дубора авҷ гирифт ва хобгоҳҳо мисли ин пур шуд. Ҳоло баҳси хусусигардонии чунин маконҳо ба як мушкили доғ табдил ёфтааст. Тафсилот дар гузориши Барот Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ. Сокинони як хобгоҳ дар шаҳраки Ганҷобод, Нефтияне, ки собиқи ноҳияи Рӯдакӣ, аз он шикоят доранд, ки бо вуҷуди дар гузашта харидани манзилҳояшон то кунун наметавонанд манзилҳояшонро хусусӣ кунанд. Шароити зиндагиашон дар ин хобгоҳ сангин аст ва бар изофа соҳибмулк аз онҳо иҷорапулӣ талаб мекунад. Ина ман 5 кӯдак қатӣ дар ин ҳамиҷаем. Инами хоначак да на туалета, на ванна, на ова, ҳеҷ чӣ надорам. Инами кӯдакҳо қатӣ, инами условия қатӣ зиндагӣ дорам. Да як рӯзи сахт меоям, пула мегиранд, 4-5 ҳазор доллар ма гирифтам, на шахсим кардам, на документум кардам. Ин рӯз пага план да мегам, меоям бихезам. Хобгоҳ тобеи ҷамъияти саҳомии кушодаи манзили Обод 2015 аст. Сокинони хобгоҳ иддао доранд, ки аксарият барои хусусӣ кардани манзилҳояшон ба раҳбарияти пешини ин ширкат пул пардохт кардаанд. Ман муҳоҷират дар рафтам, меҳнат кардам, акай 11 ҳазор доллар рӯй кардам, кампири очама. Ҳаминҷа рафтан, ай бобошо шои хонаро хариданд. Кампира ман дар муҳоҷират вақте ки баргаштам, дар инҷа гирифтам ва я маҳкам кардан, суд кардан, хона ака документ нашид. Ай мо меоянд, 150 сомонӣ мегиранд ҳар моҳ. Иҷорапулӣ, иҷорапулӣ. Ҳоҷатхонаҳои хобгоҳ берун аз бино ва умумӣ аст. Обро ҳам аз беруни бино ба манзили зисташон мекашонанд. Шароит мо нест, ванна надорем, ина лагамон, ина коса тавақ, инҷа овқот мекунем, инҷа мехӯрем, инҷа меҳмон омада натунем. Инҷа да ванна ин мекунем, бо қоқ мекунем, пол пусидай. Ин мегам каламош мекунем, айрӯи пол обозӣ карданай. Сокинони хобгоҳ мегӯянд, ба бисёре аз мақомот муроҷиат кардаанд, аммо ба мушкилашон расидагӣ нашуд. Ҳатто ба қавли онҳо соҳибмулк бинои хобгоҳро таъмир намекунад. Аммо сокинони хобгоҳ бо соҳибмулк, ширкати манзили Обод 2015, ки зертобеи вазорати энергетика аст, шартномаи истифодабарии манзилро доранд ва тибқи талаботи он худи сокинон муваззаф шуданд манзили зист ва биноро таъмиру нигоҳубин кунанд. Тибқи шартномаи Тарафайн ино фақат барои мисол обу партову метри квадратӣ ба мо бояд маблағ супоранд. Мутаассифона дар инам 7 соле ки мо дар инҷа роҳбар ҳастем, ҳамагӣ гӯем ки ҳамин 25 нафар, 30 нафаре ки унҷа ҳуҷраҳо ҳастанд, як 30%-ашон пардохт мекунанд, халос. Қарзи сокинони хобгоҳ аз ширкати Манзили Обод 2015 бештар аз 30 ҳазор сомонӣ аст. Бархе аз сокинон барои ба таъхир гузоштани пардохти қарзашон забонхат навиштанд, аммо ба гуфтаи масъули ширкат аз пардохти қарзашон сарпечӣ мекунанд. Иддаои сокинон дар мавриди харидани ҳуҷраҳои истиқоматиро масъулони ширкат рад мекунанд, зеро ба қавли онҳо ширкат давлатӣ аст ва то ҳол он хобгоҳаш хусусӣ нашудааст. Расид, квитансия, маблағҳое ки ва ё номбар мекунанд, ки мо фалон маблағҳо супоридем, дар муҳосиботи мо нест. Маблағро ба кӣ додан моҳо намедонем, лекин дар асл ҳамонҳо истиқоматкунандагон медонанд, ки дар кӣ додагӣ будану кай дода буданд, миқдорашам медонанд. Худи сокинони хобгоҳ низ расид ва ё квитансияи хариди утоқҳои хобгоҳро дар даст надоранд ва расидагӣ нашудан ба мушкилашон ҳам ба ҳамин марбут аст. Аммо масъулони ширкати Манзили Обод 2015 ба хотири хусусӣ кардани манзилҳои зисти сокинони хобгоҳ воқеъ дар шаҳраки Ганҷободи ноҳияи Рӯдакӣ ба ҳукумати Тоҷикистон номаи расмӣ ирсол кардааст, вале то ҳанӯз посухе дарёфт накардаанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Убайдулло Раҷабов, ҳунарпеша ва ҳаҷвнигори маъруфи тоҷик, 20 март 80 сола мешавад. Ҳамкоронамон Барот Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ дар шаҳри Душанбе бо Убайдулло Раҷабов суҳбат оростанд ва аз ӯ пурсиданд, дар чӣ шароите 80 солагии худро пешвоз мегирад. Аз ҳама, аз ҳамин аз оғоз то имрӯз розӣ ҳастам. Ман алалхусус ин ҳамин шабу рӯзҳо ман бисёру бисёр шодам аз ин тинҷӣ, аз ин ободӣ, хоб аз ин беҳбудие ки мардум дорад, рӯзгоре ки мардум дорад. Ҳама тарафа хуб аст, шикоят надорем мо. Бисёр хуб аст, олӣ аст. Сабаб дар чист ки устод вақтҳои ахир аз театр дур шудаед? Ман аз театр дур нашудам, ман дар театр ҳастам. Ман аз ҳамаи корҳошон огаҳ ҳастам. Агар маслиҳат дар кор бошад, маслиҳатшон метиҳам. Берин тамрин тамошо мекунем, корҳошонро мебинем ва агар ки гӯянд кӯмак пурсидан бошад, кӯмаки ман дар кор бошад, агар ман кӯмак мерасонам, ягон чи нест. Ина мо худмон сохтем, таваллуд кунондем, баъд чӣ хел мешудааст ки мо огаҳ нестем? Аз ҳама кору фаъолиятшон мо огаҳ ҳастем. Бинандагони арҷуманд, шакли комили мусоҳиба бо Убайдулло Раҷабовро дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org метавонед мутолиа кунед. Шуморо ба тамошои ин суҳбат ҳамчунон дар саҳифаи Озодӣ видео даъват мекунем. Дилшод Назаров, гурзандози маъруфи тоҷик ва қаҳрамони Олимпиадаи соли 2016, наметавонад барои ҳифзи унвони қаҳрамонияш дар бозиҳои имсолаи Олимпӣ дар шаҳри Токио иштирок кунад. The Athletics Integrity Unit, ниҳоди мустақили мубориза бо падидаҳои манфӣ дар варзиши сабук, рӯзи 15 март ӯро ба гуноҳи истифода аз допинг 2 сол аз ҳаққи иштирок дар мусобиқаҳо маҳрум кард. Дилшод Назарови 38 сола қаблан иттиҳоми истеъмоли допингро таҳқиромез номида гуфта буд, нисбат ба ӯ ноҳақӣ кардаанд. Дилшод Назаров дар Олимпиадаи соли 2016 дар шаҳри Рио-де-Жанейрои Бразилия унвони қаҳрамонӣ гирифт ва ба Тоҷикистон медали Олимпӣ овард. Дар гузашта хабари истеъмоли маводи мамнӯъ аз ҷониби 3 варзишгари Тоҷикистон Хуршед Бекназаров, узви мунтахаби ҷавонони футболи кишвар, Зелимхон Юсуфов, узви мунтахаби гӯштии озод ва Умед Ҳасанбеков, узви мунтахаби самбои ҷумҳурӣ расонаӣ шуда буд. Ин матлаби охири барномаи имрӯз буд. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Ахбору гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ метавонед мутолиа кунед. Худоҳофиз.